кентод медонанда чи палажени ба ҷои дилбардорӣ кунад ябура наижат мекунад була ту чӣ кор мекунӣ момент ба хонатон рафтем леса бача участа суд файрӯз кардани утатайтайн но фалони хеле наябура наижат мекардан ба ҷои медонистан палажени даям чӣ гуна пеш бурда истода нигоҳ ки аввал вақте ки ман репа бас кардам бовар беҳад қин шид янамуд қинашид ки доғе ки бомбари намичи не минут бомбари та шигр мегӯя ҳама барои ҳаёт саволин табобат доран та орзуи мурдан дорӣ не ин моментҳо дигар моментар ин моментҳо да мефаҳмӣ ки гирияи рӯи ҷойнамоз мегӯянд ки дуған хеле ки мара дод як сағира чойфурӯш пакеткаш сафордин будум мушин савдо мекардам чанд солагӣ не ма открита мегӯям гуфтагим май ба хидмари пешидим гапаростистон як одаме ки як ҳаёт дар рӯи публика ки ҷое мерафти як ҳай боло биши хашон миси омада ҳармат эҳтиром мисус внимания ҳама чида буд яке абурамада я ҷои қатин се-чор рӯзбоед қатин ки во намедонанд реп чия шон чия вообще тасаввурот надоранд ира ҷабари қубчара испат 40,000 сомон қарзе брат ман кор мабуд ки хеле меодам мара суда дода кору модель да ҳар рӯз файродм дорам мисол нестам возможност компютер хай аввал канала фурӯхтем расид баъд короче хай истодам iPhone 14 Pro Max доштам iPhone фурӯхтам хай бо қайдига зиндагӣ рафт бо истодам компютер фурӯхтам компютер рафт телефон рафт ис бесуми нахи ку машука пули намеёбӣ ки як просто прогулка бобо хай зиқира ку мемудам ҳамчунин шахсоне ки мехоҳанд ки аз граница гузашта ҳуҷҷатҳояшонро тахт намоянд бародари бисёр меҳнатии мо баха кӯмак мекунад дар ин кор бемалол метавонед барои граница гузаштан ба баха муроҷиат намоед бо нархи арзон 500 рубл скидка мекунад аз номи канали Меҳробро гап занед. як хабари хуш дорам то ҷое медонем дар тамоми гӯшаву канони Русия ред рафта истодааст албатта сари мушкилии ҳуҷҷатҳо агар шумо мехоҳед ки студентский билет тайёр карда шуморо аз ин мушкилиҳо берун бароранд бародар Бахтиёрро тавсия метавонам ки тоҷики худамон аст дар ин самт бисёриҳоро кӯмак кардааст ва иншоаллоҳ ба шумо низ кӯмак мекунад студентский билет зарур аст ва мехоҳед ки аз редҳо бо сари баланд шумо берун шавед метавонед ба Бахтиёр занг занед як сол муҳлат дорад ва шумо як сол бемалол метавонед дам гиред рақамаш дар рӯи экран ӯ замоне ситораи рақами яки кишвар буд ҳамагӣ аз хурд то калон ӯро мешинохтанду дӯст медоштанд ва ин ному ин шӯҳрату ин овоза ва ҳеҷ гоҳ аз ёди мардум коста нагардид яъне ки номи ӯ то ба ҳол вирди забони хурду калоност агарчи ӯ аз дунёи санъату реп барвақт рафт вале номаш ҳеҷ гоҳ аз ёди мо дӯстдорони ҳунараш намеравад имрӯз дар бораи нафаре гап мезанем ки солҳост ки дар дунёи реп ном мавқеъ нуфуз ба қавле як статусе дошт ки ҳамагӣ хуб қабул карда буданд ва бо мурури замон ӯ пайрави касби дигар гардид ва бо ҳамин аз дунёи реп бас кард яъне ба қавле қатъ намуд биёед дӯстони азиз дар бораи нафаре ҳарф мезанем ки имрӯз миёни азизони канали Меҳробро хело ҳам қадр дорад қимат дорад ҳоҷи Шаҳбоз бо лақаби Шон МС ва ин аввалин суҳбати мо бо ҳоҷи Шаҳбоз сурат мегирад дар дараи Варзоб ва ман фикр мекунам ки як суҳбати хубу хотирмон аз ҳаёт эҷод фаъолият ва умуман аз зиндагии ӯ пеш аз ҳама шуморо ба барномаи Ситорарез ба канали Меҳробро хушомадед мегӯем. салом азиз миннатдорам барои даъвати кардагитон хай ман хитонам чун шахсан хитон азишам мешиносем ки Меҳроб додарай Усади Барачкар хай чӣ гуфтанем раҳмат мо низ хурсандем ки шумо ҳам даъвати моро ки муддатҳост мехостем ки ин рӯз фаро расад хуб қабул кардед ба рости чанд бори додар гуфтагӣ буда ба баъзе сабабҳо намеши омада якон кор мебомад якон хай одами бале зиндагидор мефаҳмам ва умуман дар зиндагӣ ва ҳаёти имрӯзаи Шон МС чӣ тағйиротҳо дида мешавад ну внешне ҳеч дида намешавад ай берун ҳама ҳамон феълак камтар мӯи сарсафед ожанги рӯ бисёртар тамом ҳамақа тағйирота берунӣ дурунӣ тағйиротҳое ҳаст ки дар дурун буданаш беҳтарай шунавандаи худро ёд накардед ва анамон тамошобини мо пайваста мепурсанд ки ҳоҷи Шаҳбоз чӣ ҳол дошта бошад чӣ ҳаво дошта бошад дар куҷо банди чӣ кор ва умуман мехоҳем ки ҳамин аз зиндагии имрӯзаи худ як каме қисса кунед рости гуфтӣ ки шунавандаи хита яъне мухлиси хита ёд накардӣ дар мобайни на танҳо реп ва умуман санъати Тоҷикистон фикр мекунам ки ай ҳама мухлисое ки ба ёдкунира ҳастанд мухлиси ма ранги мухлиси ма
من خیلی نه таланти خوب داشتم نه هیچ اینه که مخلصی که من داشتم خیال میکنم یگان سم کار خیلی مخلص نداشت این ندارد حاضره جوی بحث هم نیست و با یادکنی هستم اون مخلصی که من داشتم چی رپ میخوندم در کامنتاری успокоивать میکرد رپ میخوندم که عالمی حیات خودم زیقی بود неки мухлис маро успокоят мекард як коммент ба худо карта гӯшт мегирифтам ва бахшиш бордо аз ин немли агар ман пеш бишиним нем чапа мешад аввалои сармон барои такя мезанам ира катагӣ қабул накунед шеруинар немо хоксории шуморо бисёр дидем медонем умеистай оҳан аввалои сармон назанад бисиюнкай суҳбати самимимон пранк шава берин ва шоҷи шаҳбоз вақт замоне ки шумо ба хулосае омадед ки репро баҳс мекунед ва пайрави касби дигар мешавед ва умуман унвони ҳоҷигиро соҳиб мешавед фикр мекунам осон набуд хулосаи зуд баровардан не нигоҳ кар рустамҷон ҳози бо омадан дар мин мероб дар мошинашон репамон шкали буд дар реп ман худам ман ҳатто боварӣ орзу буд не ки боварӣ не мисол орзу буд ки ҳаҷ бурам ба худо чанд сола орзу буд хай возможностҳо намемони зиндагида не ки то что дар репам худам гуфтагим боварӣ айчи ҳисоб надоким ягон раҳе даст моча ки давом бути дуруст нест ман шидгор дар рӯи асфалтам таги пом дар лои сус нест чизе мегӯм ки очаҷон бахшиш ки ман қапи дами раи каҷа ба рекламаи қимор айчо бинома раи ҳаҷа мисол не хеле мисраҳо буд дар байни эҷодиёти ма дар байни репи ма хай бо хушбахтона аллоҳ насиб гардонда хай рафтем ҳаҷ зиёрат кардем як макони муқаддас осон буд вақте репро як тараф мегузоред ба тамом хати батлон мекашед ба рӯяш аки нигоҳ куда ай мисол сира пророка аст гӯш кунӣ мисол одамо барои роҳи ислом ҷон медоданд дуруст буд вора хулоса баровардан решение баровардан ки ҷон доданд ҳеҷ гап не раи ҳақ да иҷа дар репаи зиёрати хонаи худо просто представид ки ҳар кас дар муяссар намешавад бисёр одамо ҳаст ки беъатсуми калон доранд мисол чанд касоро равон кардагаан аҷма дидам неки худшон ҳар сол мегӯянд имсол насиб мерам яъне ки як сабаб мешавад ҳар кас сам фикр мекунад ки хости аллоҳ буд 100 бор шукр ки мо рафтем пас аз он ки унвони ҳоҷигиро соҳиб шудед пеш аз ҳама муборакбод мегӯем ба шумо ки мо бори аввал ба шумо суҳбат мекунем ташаккури зиёд ва вақте ки равияи худро дигар кардед дар зиндагӣ фикр накардед ки мақсад мухлис дунёи консерт мақсад шӯру шаре ки дар саҳнаҳо мешуд дигар нест аламишкан табқим буд асоби на мисол ҳозира реперора ман мебинам миллион просмотр дорам просмотре ки дорам ман надоштам не ки во мухлиси зиндара надидиям хеле мухлиси қадиман кор кардам мухлиси зинда 1000 мухлиси зинда ҷавоби 10 миллион просмотр метад ӯ кайфияте ки саҳна дорад просмотр па кайфият надорад як димш ки хайёт мекунӣ неки серавно ман дар як репи дигам номира ба фикрам ки донё буд ҳамунҷа гуфтагим ки бигзор короче ту реп мехонӣ барои ту саҳнаҳоро пур мекунанд не ки ҳамуқа мухлис метавонад дар мурдаи ту дар ҷинозаи ту чита пур кунанд ҳамуқа мухлис ҳамуқа одам чен кас рафтам бигзор тобути тура садҳо кас вардора ҳавода не ки фаромӯш накард дар гур мемонӣ тоқа ҳазор раҳмат барои одаме ки маро дастгирӣ кард не ки ман дар гур тоқа ин савол ҷавода ба ҳамин хотир ташаккур ва имрӯз хурсанд ҳастед ки мақсад ки дунёи репро бас кардед реп вақтҳои охир зур меомад барои наин проблемаҳои финанси реп мехондем аллакай шавқи аввалан неста набуд давраи реперам шавқи реп набуд маҷбур мехондем ки ҳамин чӣ шава мақсад xbet сум бигзаронан рекламаро бизанем тамом мақсад ин қадар буд нафароне ки ба дунёи реп таваҷҷӯҳ доштанд дӯст медоштанд мухлиси ашадии ҳанамин соҳа буданд пас аз он ки шонемсӣ тарки саҳна кард ва ба рӯи худ яъне як хати батлон мегӯянд хати дароз кашид ки дигар рӯи саҳна нест як каме онҳо низ дилсард шуданд ва ҳаному шавқу завқашон ба қавле мурд бисёриҳо баъди шумо фикр мекунам ки қарор бароварданд ки дар ин соҳа намемонанд бас мекунанд ва чунин ҳам шуд чандин нафарон аки мо дар як давлати демократӣ зиндагӣ дорем ман ҳеҷ қадар кор надорам ки ӯ санъаткора чия ҳар кас интихоби худша ҳар кас интихоби худша дар дасти худша ман ягон каса намегӯм ки ту бас ки наи кори ту дуруст нест ту бас ки наи кори ту дуруст нест ё ки кора бикӯ мо давлати демократӣ дорем шаҳре ҳастем ки ҳама озод аст барои решенияш барои хулосааш
من فکری آخرت خیلی کردم من سوالجوابی خیلی فکر کردم که بهتره. مثال یک پرابلم هم میکنی عدل در یک ساعت سوالجواب نکن که یک پرابلم هایی که مثال گپ خود گناهگار نباشی پروسه شاهد باشی لیکن قدر گناهی که من کردم فقط خدا میدونست. و این روز از اون که شما با قراری آمدید که دیگر در دنیای ریب نیستید و یک نفری هستید که برای خدا رفتید، مقصد راه خدا رو انتخاب کردید، نزدیکتر به دل خدا نیستید و این روز زندگی خود رو چگونه پیش برده ایستادید؟ نگاه که اول وقتی که من ریپ بس کردم وقت به حد قین شد یعنی اون قین شد که به نام خدا قسم مشروع پولی نمیافتم یکون تو برم آدمی که دوین تایپ بود ماشین با تاکسی گشتگی ایسوس سوی مشروع نمیافتی وقت نشید نمی خونه داره شیشتر رو استرس میقابید نمی چند کامش نی خونه داره 4 دیوار کامپیوتر پا خیلی اول کانال فروختیم رسید بعد کاروچی خیلی استادم آیفون 14 پرو مکس داشتم آیفون رو فروختم خیلی بوی خیلی زندگی رفت بوی استادم کامپیوتر رو فروختم کامپیوتر رفت تلفن رفت بیست بسمی نخی کو مشروع پولی نمیوی که اجو پروسا پراوکا بگو خیلی زیقی را کو میمو بودم خیلی باشه شکر خدا میدونی چیش زور شد که وقتی که هست دو نمودی آدمو هست آدمایی که رپ دستگیری میکنن هست آدمایی که رپ شوم میبینن سه نمود که با هست آدمایی که نیترال میان نه کورس دارن نه شومش میبینن هست آدمایی که رپ شوم میبینن مثال خیلی غلط نبود تصور که وقتی که ما ای مخلص گذاشتم خیلی توکلش به خدا گفتم امی راه حق طاعت عبادت فکر آخرت همینجا شما رنگ رپ اومد طاعت عبادت فکر آخرت خیلی رنگ خوبی اومد مثال وقتی که شروع کردم بعد یک چند قبل ما یوتیوب در کانال شدم یک چند ویدیو کردم مثال نی با قول پندوگیری میگن هم خیلی کردم همون مخلصایی که ای من داره بود همون مخلصام ما را بود دستگیری کرد با غیر مخلصام قوری بچه‌ها دستگیری میکنن مولو بچه‌ای هستند که پسانایی که رپشون میبینن ایدیو اسفر موسیقی حرام گفتاشون میبینن با او دستگیریشون زیاد کرد یعنی که ای چیزی که من گذاشتم خداوند همون چیزی مرا داد مخلصام با بازمی او با دیگر نمودی مخلص یعنی شما امسی گروسنه نمون به پول نمون در کوچه نمون نمیمونده یعنی که حرکت کرد و برکتش رو دید خداوند رزاق خداوند رزق هر انسان هم میته ما هم دوی میترسیم که ما رپ بس کنم چیکار میکنم اگه تو سم میام یک میشیده شکل خداوند بول ایس بو میشه یک سوال میگن که هر یک چی خمار دارد کیفیت دارد وقتی کیفچه رپ میگیرد شون امسی خود رو چخیل آرام میکند چخیل از همین پلاژینی салом азизони ман хусусан занону бонувони азиз ба шумо як пешниҳод дорам боварӣ дорам писанд меояд ман ҳамаи шуморо ба компанияи атомӣ яъне корейский компания ба кор даъват мекунам кор дар ин ҷо бениҳоят осон аст болҳои шумо тамоман намесӯзад пешҳаракат мекунеду халос шумо дар ин ҷо хариду фурӯш карда намегардед шумо дар як сол танҳо 3 маротиба молҳои ширкати моро харид мекунеду халос пули бисёр расход намекунед балки пули калонкор мекунед маоши шумо дар байни 3 моҳ ба 100 000 рафта мерасад бетараф набошед чӣ қадар барвақттар кор дароед ҳамон қадар ба фоидаи шумост барои маълумоти пурра ба ватсаби ман нависед ҳамашро пурра мефаҳмонам рақамҳо дар рӯи экран зуд худашро мегиризонад ну и гафтон рост ки ма 13 соли умрум дар дурни ами соҳаи мусиқӣ гузашт 13 сол аз соли 2008 то 2023 дар дурни ами соҳа буди серавно ёд мекунӣ серавно чӣ мекунӣ ма текст менависам як хеле ам хуморӣ меқапа ҳо менависам вале якбора намешавад бас карда вақте ки хумор реп мегирад текст менависам вале худам мехонам ба худма вале запис кунӣ публика да парто не вале ҳаст репое ки беҳад хеле зӯрангарани текстҳои бақувватай дилет намешава буфуршиш барои ки як касе мехараш ки хонда наметавона аламуд мекунада дар у тексте аст ки просто ба худам ма менависам тамом ранге ки чӣ хеле ки личный дневник мегӯянд ку хеле ма чӣ доштам фақат ҳаёти худма пасиёма исусма ман менависам ҳамон реп дам ҳамон мисол даврае ки ма баъди репа бас кардан чӣ да кор кардам кони кумрай ку тарафи айнӣ ҳазиди вақто одами як ҳаёт дар публика будаги як просто представед ки то ҳолати мара брад ки
як одаме ки як ҳаёт дар рӯи публика ки ҷое мерафти як ҳай боло биши хашон миси омада ҳармат эҳтиром висус внимание ҳама чида буд яке буромада як ҷои қалтин се-чор рӯз қатиё ки во намедонанд реп чия шон чия вообще тасаввурот надоранд ира уҷабари қубшара испар ягон кас за ту интереси нести ту ранги ҳама обичный одами на музикант на популярность на ҳечи нами миёну паркандагӣ мекера сарта дар ҷога мемоди ку шавото саҳара бедор чақчақ тамошо сарта не храс невро хоб мера прикинь нами хай қиин буд хеле одаме ки як пура ай чиқа бигум ай дунёи васеъ як замкнути ҷода меғад дуруни як кӯдай хоб ки чанг нафасат мегирад одам як кор накани миёнот мекана як ҳаёт шогирдот брачкод ака киса мегуфти ака бе ма мегирам ака эхе ма мекунам уҷа мера ҳеҷ кадар интереси нест шонем сивру агар 10 та шон чон мусбет гӯши намекуна ду фикри набираш ки дар кисаш як шоколадак бара набираш дар 10 та шон ҷавоб шуда мета як хандаи набикаш мисол хеле ҳолати дағалтум ки хеле қиин буд анам ҷош аламу мекард хеле қартиқ паро мешиду мегуфтам ки барои ту вақт буд просто хеле чиқа бигум вақте ки те баи амиқа гапе ки ман мусалмонум намешава мисол як кас рӯз ма як навора дидум мега ки брат чо то я мечида як бездом неда бигем ба қабли бомжиш меган бахшиш агар ами гапои ма агар баланд гуфтеса боша бахшиш мисол ба қабли бомж меган мепурсанаш меган ки те чӣ орзу дорӣ то я мечида мега ки умеред саҷду брат мега миста чӣ мега дар саҷда мурдан мехон мега намоз мехонӣ мега не ака прикинь ки мора ма хеле ҳама мехонем биишт бирем не ки барои биишт ҳеҷ кор намекунем ма гуфтам ҳар чизе ки ҳаста ма чиқа бигум у гуноҳе ки ма кардагим чиқа бигум ҳаёте ки ма гузарондагим кайфу сафо бо маишату чизе ки ҳаром буд чизе ки аллоҳ накума кардам фақат умед ба раҳмати аллоҳ дорем мисол ма бояд хужи бошам ма бояд аида баттар ҳаёта бошам не ки бо аллоҳ мисол нигоҳ кида бисмиллоҳи раҳмону раҳим раҳмон яъне ки аввалан номи худо ба чӣ сар меша ба раҳмон бисмиллоҳи раҳмону раҳим яъне ки ба исми аллоҳи раҳмон ба исми аллоҳи меҳрубону бахшанда да мисол ки худованд раҳмон ҳамавақт хай ин чизое ҳаст ки дар ами положение назани намефаҳмиш мисол ҳоз ма мефаҳмонам хеле ранги меган ин беақлак шуда хича таъриф кесаи мора насиҳат ра чун хеле метавад вақте ки ҳолате да ки мезани да чиво алам мекунад тажи ҳолатое ҳаст ки то суитсида маҷбурот мекунад ки барои хеле ҳолаторо ма дидам ана у моментот истина мефаҳмӣ ки дуои ту чӣ қа арзиш дорад у моментот ту мефаҳмӣ ки чӣ қа ба худованд наздики ин ҳолатода не ин ҳолате да ки ман мошини нав гуфтам шукронат худо мара дод ё ки бойда баромади зади 5 миллион гуфт алҳамдулиллоҳ мега ин моментҳо не ё не у моментое ки не хеле дар чиво ҳаёт зуруд меяд ки доғе ки бомбари намичи не минут бомбари та шигр мегӯя ҳама барои ҳаёт салим табобат доранд то орзуи мурдан дорӣ не ин моментҳо дигар моментар ин моментҳода мефаҳмӣ ки гирияи рӯи ҷойнамоз меган ки мега дигай у момент дигай соати 3 шаб та ягон брелчика ягон шогирд нест ки бигӯй додарҷон кудам сигарет дор не наби таспиҳа карда дастад у моменти истина мефаҳмӣ ҳаёта ки худованд тура додота шигр накарди да худованд хеле ки мара дод як сағира чойфурӯш пакеткаш сафордин будум мушин савдо мекардам чанд солагӣ пацанида баъд прикинь як сағира будум ки хак меган ку падари камбағал баром дарахти бемева буд не ки дарахти бемевара шигронаи сояш ман репум дар хондагӣ мисол ман ҳаёти камбағалона дар калоншдагӣ падар модар буданд ҳастанд ҳастанд шукри худо не ки шумо мехостед ки ба меҳнати худ нон хӯред ҳамин хел аст не ин хелам набуд брат возможност мисол ҳаёт чанд қай ки тонис падари мо барои мо кард чанд қай ки волидайни мо тонис барои мо кардан бародар не ки чиқа бугум ба ҳар сурат инсоният вақте ки аллоҳ таоло ҳазрати одам алайҳиссалом офарид рӯҳ дар баданаш дамид вақте ки дар шикам расид аллакай иштиҳои хӯрдани меваҳо кард ҳоли дар пош нарасида рӯҳ пош дар нарасида аллакай мехост ки меваҳоро бора бигира бихӯра яъне ки инсоният нафс дорад инсоният ҳамавақт шитоб мекунад хато мекунад хай бисёри бад гап задам фикр мекунам гапҳои ба маънӣ буд ва шумо аз ҳаёти кӯдакиятон гуфтед ки то имрӯз азоб кашидед ва барои ман чира қайд кардам ки ҳамин хел калон шидам худованд мара дод
ман ҳатто дар гуфтам ки худованд дар чиво дод ман ҳатто дур шидам ай худаш яъне ки ухлалие ки худованд маро дод ман ба ҷои як кори хайр як чи раи дуруст сарф кардан ҳамаи ҳамун сумми додагӣ чӣ бигӯм чида рафт кайф да сафо да мастӣ да беҳтарин ва мегузарем ба мавзӯи реп чун тамошобини мови зиёд мехоҳанд ки ҳамин хоҳиши дили шумо ҳамон чизе ки дар дуруни шумо ҳастааст ҳамон чизро мо аз шумо кашида барорем ва як мавзӯи то имрӯз пинҳон монд ва ҳамагӣ гумон мекунанд ки ин мавзӯъ ба қавле эҷоди худи шумо буд ва дар асл вуҷуд надошт. ман уже фаҳмидам навораи насиба бале насиба накай пухта ки ҳастанд мефаҳманд мавзӯи шонемсӣ ва насиба як мавзӯе гашт ки то ба қулаи шӯҳрат номи шуморо баланд бардошт ва аксарият пас аз консерти охирини шумо фаҳмиданд ки дар асл насиба вуҷуд надоштааст ҳақиқатро мехоҳам шумо чӣ вуҷуд надошт дар куҷо вуҷуд надошт бисёри ҳоми хел мишмиш дар карданд ҳаёт дар ҳаёт агар кошки вуҷуд намедошт ҳамин қавақ яъне вуҷуд дошт насиба реально вуҷуд дошт реально буд буд неки то кадом солҳо буд той намид яду сол пештара мисол ишқ то что чувства дар чанд сола пеш ҳай пай зиндагимонем ҳамамон ман дар репи дигам гуфтагӣ буд ки ман уже не романтик ман уже работяга каже чиқади 30 сол то ҷое расид как никак навадяк ман уже не романтик ман уже работяга мақсад аллакай вақти фарзанддор мешавад ишқам дар ёдам места не ки консертом да меомад як чақчақ мекардем ака уже ишқ не ҳамун чиқа бигӯм алови ишқ бигем нахи даргирифт давраи алангаш гузашт уже охириш чи ҳамун хокистаре ки оилам гармиш мондаги ҳамун хелайда бале лекин шумо сабабгори репер шудани худро дар ҳамин чиз мебинед медидед рости гапами не ман открита мегӯм гуфтагим май ба хеле ма репер шидам гапарҳо мистам агар реклама доред ё ин ки бо мо мехоҳед ҳамкорӣ намоед бо нархи арзону дастрас метавонед ба ватсапи дар рӯи экран буда дар тамос шавед ба ки бахилӣ мекардед як ҳамсинфам берӯз дошт бска вақти реп мехонд хай пацан будем мо синфи 10 будем 9 будем ҳама хеле пацана будем он пацан реп мехонд дар мактаб тараку нишон шуда намиям репи лабораи мактаб хондаги ҳамро дидем хеле алам идира ай сол чувствай ба хеле бедор шида ман агар хоз бум ки ман аз хурдӣ завқ доштам мисоси дурӯғ мешавад ба ҳамин хотир гапа рост шав бигем айсои ба хеле буда ба ҳамро дидам марам фори шокудуми зиёти дора вақте кач марам реп хондам беҳрӯз монд дар ҳамин соҳа ё ки беҳрӯз ҳамон вақто нест шуд ҳамун шонемсӣ ман ҳамун завқи анавайро дуздид бо завқи ҳамун калон шуд рушд кард ба қулаи баланд расид мегуфтед ки вақте ба ин қула расидед шуморо ситораи рақами яки репер дар тоҷикистон шинохтанд шогирдоне доштед ки мисли худатон бовар мекардед мисли худатон эҷоде ки ҳазм мекарду аз дилаш месароид ва ту ҳол уважат мекунед ҳастанд мисол будам хеле шогирдо не ки хеле чиқа бигӯм нигоҳ кида ами ма чиқа мисол дорам ки ту мара дуруст бифаҳмӣ мисол одами девол одаме ки деволсозиро дӯст медорад устои сохтмонро дӯст медорад амуро ами корш чӣ дил хунук мекунад кай мега ки ҳамин чиз значит дар тақдири ман набуда барои ман нест мисоли гап 10 бор хона месозад замин мечаба об меа ягон фалокате мешавад ки хонаро буд мекунад чапа мешавад хонаро месозад буд мекунад чапа мешавад хонаро буд мекунад месозад об мешавад хонаро месозад буд мекунад замин ҷо мечапаш кард хонаро буд мекунад шамоли сахт меояд ба гуфти ту ҳамин одам ҳамин кори худаш дилмонда намешавад намега ки ҳамин кор барои ман нест хати шогирд кор кардан барои ман хеле шид ҳар вақте ки ҳатияч кор мекарде мисол бо баъзеш звон дроз гап мезанам ки уморо чӣ ёд дод ӯ вақтода просто дар бари ман будан худаш тра пилус медод мисол просто қати шона гуфта тра мухлиси ман ҳармат кард шуно просто дар бари шон не факт шуда ки ман тра дӯста гирифтам неҷара хеле бонависи ки неҷара нахеле бон не ту қати ман буди қати ман кор карди қати ман диди дар бари ман диди чӣ шиди чӣ гапа фаҳмиди мисол бисёр курнамак биромад дар бораи бо гап зад ман намефаҳмам next имрӯз дӯстиш ҳаст не менависад аҳвол мепурсад ки устод чӣ ҳол дорӣ ака хай чиқа бигӯм тима мепурса ай одамое ки дар репанд ҳамо
митима амрешка мепурса. ва имрӯз шумо сахт миннатдоред аз ҳамон нафар. Хай ки нигоҳ кунед ки ҳамин одам миннатдор набошӣ, хай худаш медонад. Ман мисол корое ки дар ҳаёти шахсӣ ишид, мисол акл ҷои чи нест, модараш дар беморхона вақте ки ғалтид фаҳмидем, якум ман хиёл мекунам рафтам. Ҳеҷ кан не, якум ҳамин дӯстош, шиносош ман рафтам, барои ки очаю маро бачаам мега, борам очаҷон мегӯям, салом мекунам. ҳармате ки ман доштам, чиз маъноамро дошт ки ман якум хестам пеши модариам рафтам. ҳеҷ чизро дигар намекунам, манро шифо надодам, просто ҳармати ам пасанда. Ки мепурсид. Худоё маро накушам, хеле реп буд, ҳамаша гуфтагим да, муҷада хеле кентод медонанда чи положение ба ҷои дилбардорӣ кунад, я бура наижат мекунад, була ту чӣ кор мекунӣ, момент ба хонатон нарафтем леса, бача участка суд файрӯз кардани отатайтайн, но фалони хеле наябура наижат мекардан. Ба ҷои медонистан ин положение даем, ин ки тез видеоро роӣ мекардам. мисоли гап чӣ бугум медонад ки ман положение даем, на, допустим, ин положение да ба ҷои успокоитед кунад, дастгирӣ кунад, не да, чӣ бугум, мисол мегӯ ки ман да 40,000 сомон қарзе брат, ман ҳамин кор мабуд кунӣ, хеле мебудам маро суда додай, кору модел дай, ҳар рӯз файродам дорам, мисол нестам возможност, наметавонад 40,000, не ки не надорум брат меган, а мошини 150,000 та ту да 60,000 мефурӯшӣ, сум дорам, бихе моментально мехарам. шинохтед, бисёриҳоро шинохтед. Реально ман дар коршам номошунам, ман негӯм ки киян чияна, не ки хай бо хеле ҳолате ҳаст ки мефаҳмӣ ки дареб ман гуфтагим ки вақт дар пастӣ мезани во дыста намегиранд, чизои дыст дара мегирам брат. Ба худо ин молодёже ки маро мешноса чанд сола мухлис май, бояд ман омода реални дарс бошам ки хеле ре кама ҷурае ки дыста бигира. Ин ҷурагӣ ба худо қасам дурӯға. Валлоҳи қасам мехӯрам, ҷура ё ҳамаш понтан. Дошта бошӣ дар бара. Дошта бошӣ як ай хоб мехести тай хона дабда ки таваҷҷӯҳ гуфтам бедорат накунӣ, нағз хоб кунӣ, асабот ором шава. Ку вақте ки хеле судкош қади бехоби фикр дорӣ, мегӯ ман барои ту гурдама мефурӯшам, агар сука па телефонта ҷавоб намета, гурдаша мефурӯша. Вардорин телефонотона, гурдоатона нигоҳ кунед, коро созай. вале беҳтарин дӯстони азиз, бисёриҳо гумон мекарданд ки ӯ аз байн рафт, ӯ шикаст ба тамом, дигар симои ӯро дар экрану дар интернет дидан наметавонем, яъне ки ӯ полни ба қавле шикаста шуд. Аммо ба қавле мегӯянд ки нарехтааст, ба пойбарҷо аст. миёни мову шумову одамони роҳгузар қадам мезанад. дар воқеъ як дунёе дорад, як зиндагие дорад ки гуруснаву ташна намонд. вале илова бар ин анамо пайраве ки дар соҳаи мақсад соҳаи ребро як тараф карду, соҳаи исломиро ба худ наздиктар қабул кард, пойбарҷо монд ва мо бисёр хурсандем ки ҳоҷи Шаҳбоз дар бари мо аст ва имрӯз наворҳое мекунад ки панду насиҳат аст ва ин фикрҳо чӣ гуна аз сари шумо омад ва шумо равияи худро тамоман дигар хел кардед. ина ҳоли мегӯям ки гуфти ку шикаст гуфтан, хеле гапчап кард, гапи хуб гуфтӣ. Ба худо қасам хестан, ютуба обод кардан, айсар популяр нишидан душвор нест. барои худатон душвор Барои нест. ман дисам ба худо қӣ нест. Мисол ман дорум идеяое ки конкретно медонам ки мегзаранд, не ки ҳамин смисли популяр нишидан зачем? Барои чӣ дар кор дигар? ҳамин ҷое ки ҳаракат кардаистанд одамо, ман ҳамун ҷое ки ҳаракат кардаистам, ман қафои ман ҳаракат доштам, ман вершина шадидам, ҳеҷ гап нест. ин қасуме аст ки баракат надорад, тамом ин ҳамин қачез дорад. ин шӯҳрату обрӯе ки ҳаст, як ҷо дар мешносам, ҳурматат мекунанд, сар ҷои дигар дар шумуд мебинанд. нами рада рафтест, як кас нехе нигоҳ дора, як кас фикри бад, нияти бад дора, як кас нияти хуб. Як кас нияти хуб дошта, як кас раҳматат дигар, ду кас ки падарат наълаб мега қатъиян музика медаги пастш ки аз сабш намевардора давлен даги чия тез гап неста мега. ҳамин вершина машҳур шидан ман метавонам бобошам, не ки ба худо қасам ман ҳаракат намекунам. барои ки машҳур шидан барои чӣ дар корай? Ман шида будам. Ман дар чиҳо машҳур шидам ки Аллоҳ шоҳида бачаку қатъин будам, медонам ин қадар риш дора, риш сафед дора, мусафед мешинохт мара, салом алейк мекард ки ту аммо ҳофиз нести, бачаам реп мехонӣ. Туда ки ин қадар майда ман мегирам ки та телевизори мо биромадӣ гуфта. ин хеле ҳолатҳо буд, ин қадар гуфта ту отам да калоно мара мешинохтанд. ҳозир бинан ангуш нишон медиҳанд, мегӯянд ки ҳамон бача аст.
ва умуман барои шумо интерес нест шӯҳрат ном мавқеъ. من حتی نمی گفت از کریس نمیرم خودش گفتگی نمیره که این صاحب یمی کانال کن رئیس اون خودم خوب نیست مثلا همین داور تاگه کی تاج داپون سیلکا کانال تا مثلا ما کاری سوست ما ده اینترست نیست ما گفتم ما اینترست نیست ما عمود سه پاتیچ که دارم مثلا کی هر شب سرین در قدیم دودار ماگنا او تیجی نه عادشی گام ندارم دودار دا یا که عبدالله یا که دیگه دنیور نه ماتی بچه‌ای که هستن دانات رو انداز که مستریم سر гап дар бораи донёр рафт ту як савол ба ёдам омад. донёр дар ҳаёти шумо кист ки ҳар шав дар промои эфири шумо медирояд бо як салом алейк пули калон пешхош метиҳаду меравад. Кист дар борааш гап зад? ما نمیدونم کیه ما اما آدم رو شدیدی نیستم نه صورت شدیدم نه رو شدیدم اکانت ویدیو نداره صورت نداره در اکانت اینستاگرامش همون آدم قدیما ویدیویز گپ نزدم فقط زبانات واتساپ قطعی اینستاگرام قطعی گلاساوی ویزا ما هم نمیدونم کیه ин қадар соҳиби пули калон من نمیدونم کیه داشت یک وقت کارتش یه بار چیزی را باید پریواد میکرد چیزی میخریدیم باید بودم میبردیم دا که اکامی کارتای ما تاجیکستان را نشیده است اگه پریواد کردن لیمیت میگه سکرین کادروی که جای سومش محکم کرد نه مثال نگاه کرد اینه مثال میگم نمیشم به سیتی ما نمی قدر سوم دارم نمی قدر جوش سیاه میکنم تمام او براتم میدونه که قاری پول اکران سیاه کاری بود سوم یو چند کای خدا میدونه خودش الله زیادی داشت برای کی سخت دستگیری میکنم ҳоҷи шаҳбоз чӣ хулосаи қатъӣ ба омадагӣ ва мехоҳад ки дар оянда ҳамин корро идома диҳад ва бо ҳамин самт пул ба даст биёрад яъне зиндагиаш пеш барад. این کار اساس بگیم با خدا زیق میشم بسیاری وقت زیق میشم نمی روزی درست خونه ده افیر داشت ما میدونیم که دنیا رو نیست ما میدونیم که میشه دارندم میشم ما میدونیم که سیستم ایدانتی یک وقت وایران کار نمیکنه پروست تاگ میشم چق چق میکنه زیق میشه خیلی کروبی کالون ده امختش همین پاتسانو هر شب همون پاتسانو اسی که چیز گازه فیلم بودن که زبری او تیجی عبدالله مثال دنیور نعمت یک میدرویا با کیا وجود داره شمسای سامونای بیپرازمسکی مثال уже нам برادرای هست که ما همش میشناسم میدونم که همون پاتسانو یکنا علیشیر با پیدا شده ایشون وای همون قط پروست چق چق اینترست نه ҳамто як суҳбат имрӯз гап сари мавзӯи фаластин меравад ва бисёриҳо аз ин дард аз ин кушторҳои кӯдакон бисёр ғамгин ҳастанд ва шумо дар чӣ проблемае ки дар тоҷикистон ё ки берун аз он мешуд аввалин шуда вокуниш нишон медодед яъне реб мехондед насиҳат мекардед ё ки мардумро ором мекардед чаро дар ҷанги фаластин шумо немси ҳоҷи шаҳбозро хомӯш мебинем охи иҷада бародар асос дуо дар кораида ҳақҷон ин худо шоҳидаи худаш ман ҳар намозимда дуо мекунам ҳар намозимда дар ҳаққи ҳамун кӯдакакони фаластин дуо мекунам мардуми фаластин не ки баъзан и ман реб навистагиам ман рости мидониш хеле як на просто як ман текст навистагиам ира намедонам реб буд шеър буд хеле чиз хунда ҳаст и гуфти хеле як хуморӣ дорад дар бораи мегӯям ки и дилбаҳри ки бинола баҳри ки кун афиғон баҳри тифлои фаластин ё ки пирони афғон и дил ам хеле чизе ҳаст ки як зак аст ва замин чун вид як замини дигарро ҷумондестанд ами хеспи силқатӣ текст дорум дурустӣ намедонам дар ки битумош бихона ки хеле худам кайф кун гӯш бидам хеле мавзӯи зӯра яъне хеле яъне шумо нисбати дарди онҳо бетараф нестед ба худо фақат гуфтам фақат дуоай фоида барои ӯ ташаккури зиёд ва тамошобини азиз бисёр саволҳои мо ҳоло беҷавоб ҳастанд азбаски вақт кам аст вақт қимат аст рӯз торик шуда истодааст ва мо наметавонем ки ҳоҷи шаҳбозро манъ кунем ва ба саволҳои худ то субҳ посух гирем минбаъд мехоҳем боз ба саволҳои боқимонда посухи ҷиддитар гирем аз ӯ ва ин буд барномаи ситорарез меҳмони нашри барномаи ситорарез яъне ки аз канали меҳроброб буданд ҳоҷи шаҳбоз бо лақаби шоҳнемсӣ ҳамагӣ эътироф кардаед чанд пайғоми охир баҳри тамошобини мо мегуфтед ман ҳами ай вақт як сухан доштам дар ҳамин интервюҳо мегуфтам ман бо як бор дига мехоҳам ин суханро такрор кунам ҳами ҳар касе ки нисбати мо чӣ чизе мехоҳад худованд 10 баробар дар худаш насиб кунаш ход хубӣ боша ход бадӣ аллоҳ нигаҳбон сарбаланд бошед бас нест як соат суҳбат кардем медонӣ 50 минути роҳ